ширкати дорувори софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои ғафз кардани риши худ ё барои баланд кардани қад ё зиёд кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Рақамҳо дар рӯи экран дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Россия ва берун аз Россия карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷе. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи баргузор гардидани интихоботи президентӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва баъдан ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш кардагианд ҷавоб додам. Ҳозир мо каме дар бораи гузаронидани интихоботи президентии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо маълумот мерасонем. Маҷлиси Миллии Тоҷикистон қарор кард ки интихоботи ояндаи раиси ҷумҳур рӯзи 11 октябри имсол баргузор шавад. Қарори мазкур рӯзи 6 август дар иҷлосияи муштараки Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагон дар шаҳри Душанбе қабул шуд. Президенти Тоҷикистон ба муддати 7 сол интихоб мешавад. Довталаби курсии президентӣ бояд камаш 10 сол дар Тоҷикистон зиндагӣ карда бошад ва забони давлатии тоҷикиро донад, маълумоти олӣ дошта бошад ва ҳадди аққал 30 сола бошад. Инак ҳамин буд хабар дар бораи баргузор шудани интихоботи президентӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки рӯзи 11 октябри ҳамин сол дар ҷумҳурии Тоҷикистон интихобот баргузор мешавад. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бахтиёр Зокиров нависад: номерои сафоратхонаро ки медона ҳамҷада нависен. Видеои пештараи моро бин, мо дар мавзӯи рақамҳои мобилии сафоратхонаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлатҳои хориҷа гап задагем, ҳамаи номероро дар онҷа қайд кардагем. Мародар Далер Мусоев нависад: ассалому алайкум мародар, як-ду савол доштум, имконият бошад ҷавоб гардонед. Пешакӣ раҳмати Аллоҳ, ман двойное гражданство дорам. Агар ман ба Тоҷикистон ба рейсҳои чартерӣ баргардам, оё ман обратно ба Россия омада метавонам ё ин ки не? Бо кадом паспорт билети чартерӣ харидорӣ кардан дар кор аст қонунӣ? Ба заграни тоҷикӣ ё ки русӣ? Умуман ман метавонам ба Тоҷикистон ба рейсҳои чартерӣ рафтан. Бародари азиз, худд двойное гражданство дорӣ. Дар ҳолате ки дар Россия қарор дошта бошӣ ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ бошӣ ба воситаи паспорти тоҷикӣ ва дар ҳолате ки бо аз Тоҷикистон ба Россия баргашта рафтанӣ бошӣ, дар ин ҳолат ба ту лозимаи паспорти русӣ. Яъне бародари азиз, ту двойное гражданство дорӣ, имконияти аз ҳар ду тараф рафтана дорӣ. Ҷамшед Ширинов нависад: акама таваллудум 1 апрели 1993 ҳастам. Мара меқапанд дар хизмати тирамоҳӣ. Агар ки аллакай 27 сола шудагӣ бошӣ, аз хизмати ҳарбӣ озодӣ. Жизн прекрасна нависад: салом Сорбон, оё барои кушодашавии роҳ миёни Тоҷикистону Россия ягон умед ҳаст? Ва агар роҳ кушода нашавад, он муҳоҷироне ки документашон буд шидагӣ ва бояд аз он ҷо бароянд, баъд чӣ мешавад? Пешакӣ раҳмат барои ҷавоб. Барои муҳоҷиро Федератсияи Россия қарор овардагӣ дар бораи анами пересекат кардани границаҳошон то рӯзи 15 сентябра озоданд, яъне ки аз регистратсия кардан ва аз гузаштани сарҳад ба сабаби маҳкам будани сарҳадҳо то 15 сентябра барои ихроҷ кардан ягон монеа дида намешавад ва баъд аз 15 агар ки ҳуҷҷатгузорӣ накунену вазъият тинчи яъне границаҳо кушода шидану ҳуҷҷатгузорӣ накарден, дар ин ҳолат мушкилӣ ба миён омаданаш мумкин аст ва дар ҳолате ки мақсад шумо қайд карден оё границаҳо кушода мешаванд ё ин ки не, аз тарафи ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия пешниҳод шудагӣ ва агар Федератсияи Россия иҷозат бития қабул кунад, албатта кушода мешавад. Тоҷ нависад: салом брат, як савол. Вақте ки писар ба синни 18 сола даромад, хоҳиши дониш омӯзӣ дошта бошад, коргарои ҳарбӣ ҳақ доранд ки падарро ба ҷавобгарӣ кашанд ё ин ки ба тариқи маҷбурӣ пул гиранд. баъди хатми мактаби миёна хоҳиши дониш омӯхтан, агар ҳамира дар назар дошта бошӣ ки ту ягон ҷо дохил мешавӣ, албатта ки аз хизмати ҳарбӣ озод мешавӣ ва агар ягон ҷо ту дополнительни дарсҳоро дар назар дошта бошӣ, дар ин ҳолат. Мирзоев нависад: салом алайкум акаи Сорбон, ҳами одамое ки рафтестиянд дар чартерни рейс, меган ҳамаш депорт мешаванд, ростай? Ҳамира ҷавобшам мегуфтӣ бисёр хуб мешид, раҳмат. Пешакӣ мо чандин маротиба қайд кардем ки дар ҳолате ки ҳуҷҷатгузориҳои дуруст кардагӣ нестем, дар ҳамин ҳолат, яъне ки пеш аз қароре ки Россия бировардагии регистратсияро озод кард ё ки патента тӯли чанд моҳ мақсад бекор кардагӣ буд, пеш аз ҳамво агар шумо беҳуҷҷат гаштгузор кардагӣ бошед, дар ин ҳолат мумкин аст ки шуморо ихроҷ кунанд. Дар ҳолате ки қарори Россия биромад оиди бекор кардани патент ва боз қарор биромад то 15 сентябра аз регистратсия кардан озод, агар баъди ҳамё бошад, депортатсия намешавем.
Пулод навишта. Ассалому алейкум бародар. Фарзанди ман дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. Умуман фарзанд бояд чӣ хел ба дигар шаҳр ба назди падару модари худаш рава. Ҳамира соддатар карда ба мо мефаҳмондӣ. вақте ки шумо дар хориҷи кишвар қарор дорен, умуман агар дар ҳамун ҷумҳурӣ рам бошен, ҳамроҳи фарзандтон бошен, мақсад ё ки фарзандтон дар назди шумо набошаву бихоҳен фарзандтонро ба назди худтон бибарен, ба воситаи давернисти шумо танҳо ба назди шумо рафта метавонад. яъне ки шумо ба номи ягон кас давернис роӣ мекунед, ҳамроҳи ана ҳамун шахсият фарзандтон ба назди шумо сафар мекунад. Бе давернис намешавад. исломиддин навишта. Ассалому алейкум бародари азиз. ҳамин мактабҳои ронандагӣ дар ҳама ноҳияҳо нархаш яхела, яъне ки ана ҳамун 30 ё 40 рӯзе ки таҳсил мекунӣ мактаби ронандагӣ пулаш чанд сумай мутобиқи қонун амира ҷавоб де. айрӯи қонун пули маблағгузории мактаби ронандагӣ вақте ки шумо 30 рӯз ё 40 рӯз таҳсил мекунед 550 сомон ай. 550 сомон танҳо пули ҳамун мактабтон ай. ба уҷада дохил мешава, боз ваҷдения мекунед шумо, сари ҳар як ваҷдениаш 35 сомон ай. шумо чандтае ки ваҷдения кунед. айрӯи қонун 35 сомон ҳар як ваҷдениятон ай ва 550 сомон нархи анам. инак бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. иҷа саволҳо бисёртар дар мавзӯи рейсҳо додагианд ва нархи билетҳо додагианд. ҳамин нафарҳое ки дар ҳамин бора агар ҷавоб гирифтан хоҳанд, марҳамат дар омада видеоҳои пештараи моро тамошо кунед, ба саволҳои худтон ҷавоб мегиред. ва як чизи дигаре хотиррасон карданем ба ҳамаи шумо ки мо дар ҳамин канали юристиҷа як барномаи нав ташкил мекунем бо номи ахбор, яъне чи ахборотҳое мешавад бо тарзи адабӣ ба шумо ҳанамура пешкаш мекунем, чунки баъза нафарҳо дар комментарияҳои мо қайд мекунанд ки шумо бо лаҳҷаи кӯчагӣ гап мезанед ва бо лаҳҷаи адабӣ гап занед, ба лаҳҷаи китобӣ гап занед хубтар ай. мо тасмим гирифтем ки мо ана ҳамин барномаҳои худмонро бо лаҳҷаи кӯчагӣ, яъне бо лаҳҷаи осонфаҳм пешкаши шумо кардан бигирем ва он нафарҳое ки хоҳиши гӯш кардани лаҳҷаи китобӣ доранд, баҳри ана ҳамо як барномаи нав ташкил мекунем бо номи ахбор ва дар пешбарандаи барнома дига нафара як бародарай бо номи муҳаммаҷон ва бидроен интизор бошен. ана он барномарам хеле барномаи хуб мешава. иншааллоҳ дастгириш кунен, то ки ӯрам ҳавасманд бишававу тез тез ана он ахборотҳоро пешкаши шумо гардонидан бигиранд. ӯ барнома дар ҳамин канали юристиҷа мебурад. саволҳои худтонро метавонед дар поини ҳамин видео равон бикунед ва дар канали юристиҷа обуна шуданро фаромӯш намекунед.